ки дар Тоҷикистон зиндагӣ роҳат дорад? посухи ин суолро сокинони кишвар хеле хуб медонанд. мансабдорону хизматчиёни давлатӣ ва соҳибкороне ки бо ҳамин мақомдорон дар иртиботанд. ин ҳам дар ҳоле ки расман маоши мансабдорон ба ҳисоби миёна аз 150 то 200 долларро ташкил медиҳад. албатта мансабдорон, чунки давлат дар дасти онҳост. касе чӣ гуна мехоҳад мечархонад. шояд соҳибкорон ва мақомдорон. сохтмон ва меъморӣ ино корхонаe ки сохтмонӣ ҳастанд. дигар корхона ҳастанд ва ё масалан дигар роҳи бизнес қатӣ ҳастанд. назорат корҳои дохилӣ хубтар шуд ҳама. таҳлилгарони мустақил мегӯянд бояд кайҳо дороиҳои мансабдоронро зери назорат мегирифтанд. акнун онҳо бояд дар бораи ҳамаи дороиҳои манқулу ғайриманқул, ҳисобҳои бонкӣ, коғазҳои қиматнок ва маблағҳои қарзияшон ки бештар аз 2500 долларро бо пули маҳаллӣ ташкил мекунад, ҳисобот диҳанд. барои пешниҳоди маълумоти бардуруғ ба онҳо барканорӣ аз мансаб таҳдид менамояд. албатта маълум аст бо маоше ки корхонаҳои давлатӣ доранд на танҳо сохтани қасру харидани мошинҳои гаронарзиш, балки бо чунин нархҳои баланд ҳатто як моҳ зиндагӣ карда наметавонанд. вақте дар нишастҳои хабарӣ ба онҳо дар ин мавзӯъ суол медиҳанд, онҳо мегӯянд хешу табор ва фарзандони соҳибкор доранд, аммо ин гуфтаҳо тафтишро мехоҳад. ислоҳоти ворида мутобиқи талаботи ФАТФ, созмони байналмилалии мубориза бо шустушӯи маблағҳост. вакилони парлумон мегӯянд тағйироти мазкур бояд шаффофияти кори мансабдоронеро таъмин кунад ки дар бораи дороиҳои худ ва пайвандонашон ҳисобот пешниҳод мекунанд. ҳамчунин мо ҳар сол ба мақомоти андоз эъломияро пешниҳод мекунем. ҳоло ҳар як корманди давлатӣ бояд дар мавриди дороиҳое ки ба ӯ тааллуқ дорад маълумот бидиҳад. агар онҳо дар номи писар ва ё духтарашон молу мулк дошта бошанд, бояд дар ин бора ишора кунанд. қонун онҳоеро ки пайвандони наздик маҳсуб мешаванд муайян намудааст. аммо маълумот дар бораи даромадҳои мақомдорон ба мардуми оддӣ дастнорас мемонад. ба қавли таҳлилгарон, агар ин эъломияҳо аз назари ҷомеаи шаҳрвандӣ пинҳон бошанд, дар гумон аст ки ислоҳот вазъро тағйир бидиҳад. тафтишгарон киҳоянд? додрасҳо кистанд? боз ҳамон мақомдоре месанҷад ки соҳиби мошини гаронбаҳову қасру кӯшк аст. барои ӯ ҳам зарур аст ки дар пеши каси дигар ҳисобот пешниҳод кунад. ҳоло дар миёни мансабдорони баландпояи давлатӣ сарфи маблағ барои корҳои хайриявӣ муд шудааст. онҳо кӯдакистон, мактаб, боғҳои фароғативу роҳ месозанд. онҳо ин маблағҳоро бо маоши собиташон аз куҷо мегиранд? касе намепурсад.